хабарҳо дар бораи тасмими Русия барои музокира бо ҷунбиши Толибон дар роҳи мубориза бо ҷангҷӯёни давлати исломӣ дар Афғонистон дар ин авохир дар душанбе ҳам баҳсҳоеро ба миён овардааст. Ин изҳороти мақомоти Русияро дар Тоҷикистон бархе қобили қабул медонанд, аммо мегӯянд баид нест ки кӯмаку таҷҳизоти Москав рӯзе бар зарари худи Русия ва шариконаш истифода шавад. гап инҷост ва масъала муҳим аст ки оё Толибон омода ҳастанд ки бо Доиш ҷанг кунанд, он ҳам бо кӯмаки Русия. зеро ки ҳам Доиш, ҳам Толибон ино як сарчашма об мехӯранд. Ино аз як ҷо ташкил шуданд, тамвил мешаванд, таҷҳиз мешаванд ва фаъолияти инҳо сам дода мешаванд. Бинобар ин бояд фикр кунанд ки баъдан ин кӯмакҳо, ин таҷҳизот ва ин кӯмаке ки инҳо ба Толибон карданд дарди сар эҷод накунад. Сару садоҳо дар бораи талошҳо барои барқарор кардани тамоси Русия бо Толибон дар ҳоле аст ки дар ин авохир Доиш ҳузури худро дар Афғонистон ба вижа қисматҳои шарқии он густариш дода, сафи ҳамфикронашро миёни ҷавонон афзоиш додааст. Русия акнун кӯшиш карда истодааст ки ба тамоми қувваҳое ки новобаста ки вай душмани Россия аст ё ин ки дӯсти Россия аст ва мехоҳад аз ҳамин омилҳоям истифода кунад. Аз ҷумла он қувваҳое ки масалан агар аз доираи Афғонистон гирем, ҳамон қувваҳое ки на ин ки бо ҳукумати марказӣ мувофиқ нест ё намехоҳад ҳамкорӣ кунад, агар онҳо зидди Даиш бошанд, ҳукумати Россия, қувваҳои Россия, баъзе коршиносони Россия мехоҳанд ки бо он ҳамкорӣ дошта бошанд. Русия таи моҳҳои ахир ҳузури худ дар марзҳои ҷанубии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро тақвият бахшида ба Тоҷикистону Қирғизистон таҷҳизоти вазнини низомӣ интиқол додааст. ман ҳеҷ боварӣ надорам ки дар муносибат барои ҳалли проблемаи давлати исломӣ масъалаи нерӯи Толибон истифода бурда шавад. Чунки то имрӯз касе пайдо нашудааст ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ба Толибон ҳам фикр, ҳам андеша, ҳам ақидаги худша зоҳир кардагӣ бошад. аз он ҷумла барои ҳалли масъалаи он ки Толибон ба муқобили ин давлати исломӣ истифода бурданд, ин ҳозир як муаммо аст, як андеша, як хоҳиши орзу ва ормоно аст. ба назари мақомоти Русия ҳодисаҳое ки дар Сурия ва Ироқ мегузарад аз ҳар нигоҳ ба шиддат гирифтани вазн дар Афғонистон ва кишварҳои Осиёи марказӣ таъсиргузор аст. Бинобар ин таъкид мешавад ки ин масъалаҳо бояд муштаракан аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ баррасӣ ва иқдомҳои зарурӣ рӯи даст гирифта шавад. Вопросы безопасности сейчас приобретают особое значение. масоили амниятӣ аҳамияти хосаро касб мекунад ва бояд ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кард, зеро ҷаҳонишавӣ ба он оварда мерасонад ки таҳдидҳои амниятӣ хусусияти байналмилалӣ ва байнимарзиро мегирад. хатари аслӣ ҳоло терроризми байналмилалӣ ҳаст. Особая угроза в настоящий момент – это международный терроризм. фиристодаи махсуси раиси ҷумҳури Русия дар умури Афғонистон Замир Кобулов рӯзи 23 декабр дар гуфтугӯ бо хабаргузории русии Интерфакс гуфтааст, манфиати кишвараш ва Толибон дар роҳи мубориза бо гурӯҳи давлати исломӣ муштарак аст ва дар ин замина бо Толибон машғули мубодилаи маълумот мебошанд. қаблан сару садоҳо аз гуфтушуниди намояндагони Русия бо гурӯҳи Толибон дар шаҳри Душанбе пахш шуда буд. ин ҳама дар ҳоле аст ки коршиносон бо таваҷҷӯҳ ба шиддат гирифтани вазн дар Афғонистон ва густарда шудани ҳузури гурӯҳи давлати исломӣ барои Афғонистон баҳори хунинеро пешбинӣ мекунанд ва таъкид мешавад ки кишварҳои Осиёи миёна бояд ин ҳушдорҳоро ҷиддӣ бигиранд ва аз пайи тадбирҳои амниятӣ оҷил шаванд.